сехонагаи пурраи фурӯшӣ бо ҳамаи чизу чорааш ва бо таъмири нав дар территорияи ҷалҷам. Аз ин тараф якум советский, аз ин тараф бошад казинои Саидшоҳ. Хонаи фурӯшимон дар манъ ҳамин бинои новостройка ҷойгир мебошад. Бисёре баъд гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, хонаи зебои фурӯшии имрӯзаи мо. Якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ошхона ва дар ин тараф ҳоҷатхонаву ҳаммом. Сехонагаи пурра мебошад бо масоҳати умумии 86 метри квадратӣ дар 14 ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 14 ошёна иборат мебошад. Хона бо таъмири нав ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Чизере ки дар навор мебинед ҳамааш меистад. Якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. Албатта ки бо отопление, барқ ва об таъмин мебошад. Нархаш 969 000 сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд аз номи канали Дом Тиҷей. Барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Марҳамат дӯстони азиз, хона фавран фурӯхта мешавад ва ба ҳамин навор мон ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон. Лайкро фаромӯш накунед, комментариятонро дар таги видео монед.